дар шаҳри Бухтар, маркази вилояти Хатлон ба танаи дарахтони сари роҳ чакану атлас пӯшондаанд. мақомоти маҳаллӣ то ҳанӯз сабаби рафтори худро шарҳ надоданд, вале зоҳиран ин як бахши омодагӣ ба ҷашни Наврӯз ва ҳамзамон сафари раиси ҷумҳур ба минтақа аст. як ёвари президент ба Азия Плюс гуфтааст, Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 22 март ба Хатлон меравад ва онро сафари корӣ номидааст, на сафари ҷашнӣ. атласу чаканро ки ҳамчун либоси миллӣ эътироф шуданд, асосан бонувон дар айёми баҳор ба бар мекунанд. ҳоло нархи миёнаи 1 метр атлас дар бозорҳои Тоҷикистон тақрибан 50 сомонӣ аст. пешвози мансабдорон дар минтақаҳои Тоҷикистон сол ба сол ба як маъракаи пурхарҷ ва пурташвиш табдил меёбад. мунтақидон чунин пешвозгириҳои бодабдабаро навъе аз шахсиятпарастӣ медонанд, аммо мақомоти сатҳи олӣ онро кори мансабдорони маҳаллӣ ва мақомоти маҳаллӣ дар навбати худ кори ихтиёрӣ ва ё самимияти мардум меноманд.